бародарҷоно чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. дар конкурси мо 3 мерседесай 50 дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, 1 некси падаркай. шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити ай бародарҷоно. ҳами видеоро ай шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем падилитсия кунем, дар друзиётон роӣ кунем ки штоби мо тезтарак билетомон ба савдо барава ва мо бозимона сар кунем. 3 шумора соҳиби Мерседес кунем ва 1 шумора соҳиби Некси, 50 дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. иншоаллоҳ аётон наброрен, видеоро падилитсия кунем. Dination Records Elon чашмо то вақте мезана дил дар кӯча хона ёфтем дар рэп маънои зиндагӣ ҳаётим ҳами буда интихоб кардам рэпама меҳру муҳаббатам дил ба қофия куплет я хел барад дода мақоля хелишда бошане уву мара намефаман ё ки ма увуране охи рэп да дил май нашаваш бароварда шумо мара мегем бас ки гапотон бефоида ҳама дарда азоб сахтиҳои зиндагӣ давраҳои кӯдакиву ҳаму ишқи аввалин мара рэп фаҳмид ки фаҳмондак зиндагира ҳамаи дарда азоб ма баровардам ба мисра нарафтам ба роҳи бад шикри худо ҳамаш сад 5 вақт намоз ранги дигаро намезанам банк медонам падарам модар шумо намехоҳен ҳар як шахс да дилиш ҳавас дора мара буфаҳмен фикри зиндагӣ да сар намемонам то натоқа то вақте зиндаен ҳеҷ вақт намебине ғам интихоб кардем рэп муаммо ёфтем ону то вақте сухану да гӯш баланд метиян садо то вақте ҳуян чашмо то вақте мезана дил да кӯча хона ёфтем дар рэп маънои зиндагӣ интихоб кардем рэп муаммо ёфтем ҳама то вақте сухану да гӯш баланд метиян садо то вақте ҳуян чашмо то вақте мезана дил да кӯча хона ёфтем дар рэп маънои зиндагӣ да помке ти кеп карда сарму рэпак да дил вақте мо мекардем хити бадиай пушти зиндагӣ вақте зажигалка дар медод сигарети мара одамои наздикам ғам доштан чашмошон тар ба то ҳозира хонагӣ ё намефаҳман санад ма хубӣ кам будуву дидан бисёртар зарарма чилане хува накад тоқат канам то охира ртсе умондаши дафкане нира ай пушти кора бори худам рэп студия сум вақте ту мекарди орзу тақдира ба по мебастама мара фаҳмид рэп ба ҷои ҳаму духтаракам вақте мегуфт бас кана ки як бора барқасташ кардам танқидмон мекунанд пиро ки намефаҳман рэпа пуш мекунем заҳрада асалу во меган фиребай мора фаҳмид кӯча кӯчагие мо дигарем яке рафте пеш мо ҳаму пешрай пеш мегузарем интихоб кардем рэп муаммо ёфтем ону то вақте сухану да гӯш баланд метиян садо то вақте ҳуян чашмо то вақте мезана дил да кӯча хона ёфтем дар рэп маънои зиндагӣ интихоб кардем рэп муаммо ёфтем ону то вақте сухану да гӯш баланд метиян садо то вақте ҳуян чашмо то вақте мезана дил да кӯча хона ёфтем дар рэп маънои зиндагӣ